Чам ба ҷои занам записат надорам, не. Дар видеош чӣ гуфтак? Записаш кардагиай, дуруст? Шунавидем, ки чӣ гуфтак? Чам ба ҷои занам записат надорам, не. Қасама, шумо шунавидем, ин одам худ модари худша дашном мекунад, ягон каси дига не. Ҳамада салом алейкум, дӯсто, Шарипов Муҳаммад ҳастам бо шумо ва имрӯз рубрикаи Антидаҷол. Пеш аз оғози барнома як ширкатеро мехостам дар шумо тавсия будам, ки билетҳои ҳавопаймо дора ба тамоми ҷаҳон. Хубии ин ширкат дар оне ҳаста, бо ки офис дора дар Тоҷикистон, яъне дар кадом гӯшаву канори дунё ки қарор надошта бошед, метавонед ба рақамҳои рӯи экран алоқа кунед ва агар дар Тоҷикистон бошенам, метавонед алоқа кунед ё ин ки удобнатон агар боша, метавонед ки ба офисшон равед. Рақамҳошон дар рӯи экран. Ширкати Путешественник. Чӣ гунае ки дестем, бардор, рақамҳо байношда ҳарф дора, яъне ки ҳарфҳои эна нигоҳ накунед, пропустить кунед ва рақамҳоша занед. Барои чӣ хотир ман чунин корро кардаистам? Охирон видеои хайриямона ба хотири номер Ютуб маҳкам кард, баъзе видеоро маҳкам накардаиста. Дар дигар каналҳоам нигоҳ мекунӣ, ки ҳаста, яъне ки редко редко байнода ҳамин хел нағмаву нағомотҳо аз нав сар кардагия Ютуб, яъне ки номери телефонда чӣ гунае ки чақа шидаиста. Рақами телефон, рақами карта, ному фамилия, ҳам хел маълумотҳо ки дар рӯи экран омад, Ютуб метавонад ки маҳкам кунад. Аз ҳамин хотир ҳаракат мекунем, яке хелиша намеқапам. Хуб, ака дӯсто, гап мезанем имрӯз бо дар бораи давоми ҳамун видеои 5 ба 1 лангулӣ. Ва пеш аз инра тамошо кардан мехостум дар шумо ҳамина фаҳмонум, ки баъзе бародаро мумкине ки фаромӯш карда бошанд, баъзеҳош мумкине ки надониста бошанд. Яхе одамо ҳам менависанд дар Телеграм, мега ки бародар, суҳбат кунем, ки ҳамиҷа чӣ гапай, ки гунаҳгорай, ки гунаҳгор нестай. Дар байни шумо бубуро, як касе гунаҳгорай, бахшиш пурса. Ман ҳам розиам, касе гунаҳгорай, бахшиш пурса. Кӯтоҳ мефаҳмонам, чӣ гап шидагиай, вообще дар умум чӣ дар корай намоиш додани ин видеоҳои лангулӣ аз тарафи ман, чӣ дар корай. Лангулӣ мебароя, даҳҳо намуд чиз қатъи маро туҳмат мекунад. Вақте ки ман аз ӯ талаб мекунам, ки бубурор, гапҳои гуфтагита агар ки туҳмат набоша, далел пешкаш кун, ва агар ки далел надорӣ, пас иқрор ша, ки туҳматай. Барои ки, Муҳаммад, барои ки ту чиза дӯст медорӣ. Ту бояд доказать кунӣ. Бале, и ақидаи ма ҳай, бародар, ақидаи ма ҳай. Бугӯ, барои чӣ? Амакша расидай, гуфтӣ, ту бояд бугӯ, барои чӣ? Барои ки барои ки дорум, бародар. Чӣ хеле ки ту бировардӣ, занакора рӯошона пӯшондӣ. Гӯш ки, Муҳаммад. Яъне ки дар ҳамин гап валлоҳ қасам, наворе дорам, ки ҳамин чиз мада бромагӣ гуфтагиян. Валлоҳи, биллоҳи, таллоҳи қасам. Тасдиқ дорӣ ҳамин кора, яъне ки? Муҳаммад, ту вақте ки занакора меброрӣ, бародар Муҳаммад, вақте ки ту занакора меброрӣ, бародар, гӯш ки, Муҳаммад. Дуюм. Дуюм. Вақте ту занакора меброрӣ, лицошона мекашӣ, маҳкам мекунӣ, ту тасдиқш мекунӣ ку. Ту мегӯӣ, кор ягон исуси аку, кори ту дига дай, кори ма дига. И хел гап нест, бародар. Не, ҳамамон ҳар як, гӯш ку мара, лангари, ҳар як чизое ки ман нисбат ба претензия дорум, ман гап мезанам. Ҳар як чизое ки ту нисбат ба ман претензия дорӣ, ту гап мезанӣ. Ягон ҷои мушкилӣ надорад. Хорошо, бародар, марҳамат. Ина пеши бачаҳо да мегумад, ман ина эфир мекунам. Марҳамат, биё, будро, дар эфири ма гап занем. Ту ин ози дар эфири чӣ ба бо ман сарака эфир бирам? Ҳамин даҷҷол ин корро намекунад ва дар рафти ҳамин қадар кори мо ки кашонда рафтестай, албатта намешава ку бубурое, бугӯӣ ки салом алейкум, бародаро, лангулӣ буро, далел нишон бутӣ, ҳамада хайр, то видеоҳои оянда. Намешава ку. Яъне ки ман ба як чизи дига ира ҷиқидан мегирам, то ки безор шавау буроя, ё далел нишон бута, ё ин ки рад куна, ки туҳматай. Ки ҷои ҳамин гап ноҷоай, бародаро? Ту ин ози дар эфири чӣ ба бо ман сарака эфир бирам? Не, барое ки ман охи вақти надорем, дига қатъи ҳафта ҳашт кунем дар иҷа, бародар. Ту мехоҳӣ. Ҳамчунин ҳамин видеоро ҳам чандум бора ман гуфтаистам, ки видеоро медонад, ки давом дора, метавонад бироя, гапҳои худаш гуфтагида далел нишон бута, ё ин ки далел надора, радшон куна, таҳқирҳои кардагии худашда бахшиш пурса, гапҳои беасос гуфтагишда бахшиш пурса, рава. Лекин дар прямой эфирш даромадан, бародаро савол доданша, ки намешава ки бубурой, бахшиш пурсӣ, ҳамин тема закрыта шава. Гуфт: «Ман ҳеҷ вақт намебуром». Ин як. Яъне ки гапҳо чанд паҳлӯ дорад. Бо як бори дигар ки гуфтанша, гуфт, ки се-чор эфир дар баромадагӣ бахшиш пурсидагӣ боша гӯё. Дӯсто, шумо вақте ки ҳамин савол доденша, чӣ ба савол надодем, ки ҳамун се-чор эфир дар кита баромада бахшиш пурсидӣ, ҳамун эфирро метавонӣ дамо нишон бутӣ, дар куҷо ва кай буд факти бахшиш пурсидан? Бале, як маротиба буд, вақте ки ман бемор будам. Фикр кард, ки дар ҳоли беморӣ дар чувство мегӯянд ку кор кунам. Даромад эфир, ғайрат кард, хиёл кард, ки ман мисол дар ҳолати беморӣ ки будам, хиёл кард, ки меҷиқам, лекин даромад эфир. Худтон эфира бинем, бародаро. Бахшиш пурсидан ба бахшиш пурсидан дора. Одам дар ҳоли бахшиш мепурсад, ки пушаймон бошад. Ӯ я намуди гап задеста, инам хеле ауе гирифтагии худша. Бале, мо як маротиба аз дашномо, яъне ки бахшиш пурси, дашнома, темаи дашнома закрыть кардем. Ман гуфтам, ки хоб, дашномо маҳкам, мо темаи дашномо маҳкам кардем, лекин дашномо ба хотири он сарзадагӣ буд, ки тема дигар буд. Яъне ки маро туҳмат кард, ман аз ӯ талаб кардам, ки туҳматота ё далер биёрро, ки рад ки и гашта дашном кард, дашномои западло. Дашнома дар ҳамҷа закрыть кардем. Ман гуфтам, анака мегзарем дигар мавзуда. Э, ма гап намезанам, ма исусу. Ман гуфтам, не, темаи мо маҳкам нашида. Ма кинета чӣ кор дорам? Ма факт қатъи кор мекунам. Вот именно, ма да факти дар кор нест, ма главный. Ҳамин ҷа эфир да ҳасти, биё, темара маҳкам кунем, ба бубуро. Хатоиёро ба кала гирифтем, дашноморо ба кала гирифтем, бахшиш пурсидем. Нигоҳ ки таам бахшиш пурсидӣ, чӣ ба туҳмата ба кала намегирӣ, хатоӣ боша агар? Ҳозир худ гуфтӣ, кули байни одам хатоӣ мекунам, яъне ки ту худ медонӣ, ки хатоӣ буд, чӣ ба калаш намегирӣ? Не, Муҳаммадҷон, Муҳаммадҷон, нигоҳ кун. Может, ма дигар хел гап задагӣ, может, худат неправильно фаҳмидагӣ, может, ман неправильно фаҳмидагиам, бародар Муҳаммадҷон. Яъне ки ҳамин дилет, яъне ки дилет мега, ки хатоӣ кардагӣ, дилет мега, правильно? Дилет мега, ки хатоӣ кардагӣ. Дили ман медонӣ чӣ мехоҳад? Хай, ба кала бигам, рохи ба кала биги. Дили ман медонӣ чӣ мехоҳад, Муҳаммад? Дили ман медонӣ чӣ мехоҳад? Дили ман мехоҳад, ки як бародари ман аз ман хафа набошад. Тамом, ин қадар чиз, бародари азиз. Анам бародари таҳти хафа намешавад, дар ҳолате ки та агарам ба кала бигирӣ хатои карданта, туҳмата нисбати ман. Э, ту шери наре дига, ман ту мара бахшиди, ман тура бахшидим. Охи, мирғи то ин дай мирғен. Як бор дига бо мегум тон, ки мирғен. Не, гуфт, ман гуфтам, тогда темаи мо закрыт нест. Аз ҳамин сар ман стоит нест, ман барои хеле корои мелочи разбор кунам. Тогда мы не закончили, тогда мы не закончили. Хай, тамом накарда, бародар, чӣ кор мекунӣ, кардам, худо нигаҳбон. Тогда мо тамом накардем, рафтем. Муҳимаш дар иҷа чия? Баъди ҳамун оне ки мо дашноморо маҳкам мекунем, мебароя, бо ҳамун хезападло дашном мекунад. Фаҳмо? Савол дар шумо: ҳамин бахшиш пурсидан мешавад? Касе ки намедона, инем хеле гапу корай. Туҳматҳои ӯ хоин гуфтагиай, яҳуд гуфтагиай ва он чизое, ки ҳоло шумо дидестен, он чизое, ки ҳоло шумо дидестен, дар ҳамин ҷа кори ҳамира. Синоҳоташон бикашиш, ки бибинам, кайф кунам. Ҳамин намуд чизо қатъи амара туҳмат кардагиай, ки Аллоҳ ҳамин гунаи задагиаша, ки имрӯз далели худаш баромадае. Ина ҳамин видеоҳои 5 ба 1, ки ҳамин лангулиро шумо дидесен, аз ин даҳшатноктар мара туҳмат кардагиай, нисбати ма гап задагиай. Фарқияташ дар оне ҳастае, ки ба суханем хе гуфтагиай, тамом. Аз ин даҳшатноктарша гуфтестам, шумо надидаена ё ки шумо фаромӯш карден? Бале, мутаассифона, ҳамин хелай мебинен, мешнавен, баъдан фаромӯш мекунен ё ин ки фикр мекунен, ки хай, гуфт, гуфт, рафт, гузаштака гузашт. Мутаассифона, мумкин шумо ҳам хеле фикр кунед ва лангули худшам ҳамин гуна умедворе, ки гузашт, рафт. Лекин не, ҷавоб гуфтан дар кора ҳар як калимаву сухани гуфтагии худа. Ва бале, дар ин масъалаам обуначиш пурсидиш дар эфириш, ки намешавад, ки чӣ гунае ки Шарипов гапҳоша ба далел гап мезанад, таам бубурой, дар гапҳои гуфтагии худ далел биёрӣ. Тамом. Диден, чӣ гуна баҳона кардам? Касе ки надида боша, баҳона кард, ки э, и дауҷа гап кор дигай, дауҷа одами худи мо буд, фалон беҳмадон. Яъне чӣ? Яъне ки ино подставить карданиянд. Як сол зиёд туҳмат ба хоинӣ доранд. Мега, ки чӣ ба намебурой, далел нишон бутӣ? Мега, оҷа яде гап кори дигай, исусай, яду одами химон буд, гап кор дигай, гап дига тарафай. Кадом тарафай? Шумо ҳаракат дорем, ки подставить кунед. Чӣ гунае ки нов духтара подставить карден, Момаҷон қатӣ, баъдан ошкор шуд, ки Момаҷон ҳамин кора кардагия. Ҳамин гуна шумо аз ҳамон аввал то имрӯза ҳаракат дорем, ки мара подставить кунед. Ягон тараф, ягон намедонам, ягон одам аз он тараф ёфтаниен, ки розиш кунонем, ки ӯ ягон чӣ бига, намедонам. Шумо ҳаракат дорем, ки ҳамин кора кунед, лекин сол мешавад, сол зиёд мешавад. Ба фикрам, Аллоҳ шуморо ҳамон қадар задестае, ки қадам ба қадам худтон ба фук задестем. Бародаро, шумо ба ақли солим якбор гӯш кунед кору боре ки. Ҳами дар умум рафтестай байнда. Ма чӣ видео кардестам, чӣ гуна видеои, видеои ма чӣ гуфтестам, дар видеоҳом ӯ чӣ гуфтестай? Ҳар як дофе ки видеои ма асосаш оне ҳастай, ки гапҳои гуфтагии худша бирора, далели факт қатӣ ё ки гап зана, ё ки далели факт надора, рад куна, таъхирҳои кардагӣ, гапҳои беасоси худша бахшиш пурса, закрыть кунем, равем. Ва ира дар болош зам кардесам ба он чизое, ки дар асосаш ӯ гунаҳгорай бо далели факташ. А ӯ чӣ кор мекунад дар ҷавоб? Ман кинета чӣ кор дорам? Ман факт қатӣ кор мекунам. Вот именно, мада факти дар кор нест. Худтон фикр кунед: таҳқир мекуна, дашном мекуна, гапе мезана, ки пучу бемаънияй. Ақли солим хати фақат нигоҳ кунем. Ва тарафи дигараш, и видео баъзеҳо менависанд: хай, корро ҳама мекуна. Ҳама мекуна, намекуна, гап дар иҷа нестай. Гап дар оне ҳастай, ки ҳами хар худаш метавонад, ки баромади ҳамин видеоро манъ кунад. Савол дар шумо: чӣ ба манъ намекунад? Ира шумо аз вай чӣ ба намепурсед? Метавонад, ки манъ кунад, намекунад. Дуюм, аз ҳамин гуна кӯчактари корша Рустам кардагӣ буд, медонед шумо. Вақте ки Рустам баромад, аз Лангулию Момаҷон барои суми колия видео кард, ҳамура гапзанӣ намонданд, гапзанӣ намонданд, масхара карданд, ки ти як кали клитер, фалон беҳмадон. Э, бародаро, шумо нахоҳам як кали клитера бовар кунед. Охи ира бинед, чия, чӣ мега, бо шумо ҳамира бовар мекунед. Субҳаналлоҳ. Мегӯм, ки бародаро, нигоҳ кунед, ҳама ка бачаи хубе ин, ҳама ка бачаи хубе, ки ай пишти ки гап мезанед, ай пишти. Бо дар ҳамун видеош гап зад, гуфт, ки чӣ гуна одамеро дастгирӣ кардӣ, пага қатъи ҳамон мехезӣ. Пас имрӯз як чанд сад маротиба зиёдтарша Лангулӣ худаш мекунад. Савол дар шумо: мувофиқи логикаи худи Лангулӣ, пас шумо бояд нисбати Лангулӣ ҳама хел фикр дошта бошен ку? Ман нагуфтаестам, худи суханои Лангулӣ қатъӣ. Астағфируллоҳ, худо ай рӯзи нигаҳ бидора, ки ман қатъи нами клитерфуҷ бихезам. Ва чӣ гунае ки Лангули Рустама гуфт, ки шумо агар ҳамин хел одама дастгирӣ кунед, пага қатъиам мехезин дар қиёмат, пас агар ки шумо ира дастгирӣ кунед, пага қатъӣ мехезин дар қиёмат. Мувофиқӣ бо мегум гуфтаҳои худи Лангулӣ. Э, субҳоналлоҳ, нигоҳ кунед, худои накунав накуна, ки шумо пага қатъи нами бихезин. Ки падешкаш кестин қатъи ки қатъи як клитерфуҷ. Тасаввур кунед да, ира чӣ мегӯянд? Дуруя. Дар видеош мегӯяд, ки Шарипов мегӯяд, нарен, дастгириш накунед. Дар дастгирии шумо ман кор надорум, ман дар ақли шумо ҳайронум. Одам на шаъну шараф дора, на виҷдон дора, на номус дора, на суханаш арзиш дора. Сухане ки паҳлӯи муайян надора, бародора, арзиш надора. Имрӯз тарафи чапай, пага тарафи рост, имрӯз тарафи ростай, пага тарафи чап. Ва агар ки ҳарду тараф дар як ҳолат биёя, дилинҷи кунша дар ҳарду тараф мемонад. Ин гуна одам набояд ки қадр қимат дошта бошад. Ин гуна одам набояд ҳеҷ ҳичяи гуна одам. Одам позитсияи муайян дорад. Вақте ки ту як чунин одамере, ки имрӯз корша худат кардаистӣ, пештар баромада чунин суханҳо гуфтӣ, ки набояд чунин одама дастгирӣ кунанд, чунин суханҳо гуфтӣ, ки худоя рӯз накунад, ки ту қатъиу дар қиёмат бихезӣ, имрӯз худ ҳамун корра кардаистӣ, ту бояд руд нашавад, ки бинг бугӯй дига ба любой кор бояд ту розӣ шавӣ, то ки ман набурорам чунин видеора, чунки ин баръакси гуфтаҳои тай, баръакси мантиқи фикри тай. Лекин ту бо дар иҷа мебуроӣ, механдӣ. Мошинчара нахел мевардора, таҳ паша хушрӯ мемола. Сағиро, шумо на шукри кору бурда бишава. Ина, ина инҷа, бародаро, диден, ина мошинаша диден. Ҳа, усто, мегӯ, медрор, я тафаша мемоли хушрӯак, ҳазрат хеле. Чӣ на нишон метаҳӣ? Беномусира. Ва аз ҳамин хотир ай ту фикр мекунӣ, ки дашномҳои западлое, ки нисбат ба ман кардагӣ, фикр мекунӣ, ки ман хаб мекунам, чашм мепӯшум, яъне ки худ ки беномусӣ, нисбати ман чунин фикр мекунӣ. Лекин не, ман аз патакҳои бинии ту ӯ зан дашном кардагиҳои тура мекашам, мегирам. Касе ки нафаҳмида боша, нафаҳмиден, акнун тамошо мекунем. Э, не, кампир будан ҳамаш, ба номи худо, ба номи Аллоҳ, ҳамаш кампирак будан. Ин коре нестае, ки хита оправдать кунӣ, но беномус маъно оправдать мекунам. Ягон ту неста, комаш хушрӯа. Эй вай, 17 солае ки ранги қанғиз боша, кияк. Намега ки вай омада апаву хола мешава, ҳамчун модар мешаванд ӯ коргаро. Ӯ 17-солаиш дигариш ки уш ранги қинғиз не, намега ки ба ҷои хоҳар мешава. Дар видео чунинай: апа, хола, модар, хоҳар, а дар иҷа қинғиз. Яъне ки ба кадом чашм нигоҳ мекунед? Танҳо ба чашми шаҳвонӣ. Муҳим, дар видеоаш чӣ гунае ки худаш худша оправдовать мекунад, гӯё ки и намефаҳмида бостае чӣ гуфтестияну и духтар гӯё ки ира товда боша. Чандум видеое ки ҳоло ҳам зора дора. Бале, бародаро, зора дора, ҳоло ҳам зора дора. Ва як чизи дига, ки дар ҳама видеошон ҳатто Лангулӣ қасамам хӯрдагие ки духтар лиҷ буд. Духтар лиҷ несте, бародаро. Фақат мада иҷозатнома аз худи ҳамин духтар дар корае, ки иҷозат бития, ма нишон бутам як порчаеро, ки ҳамин духтар лиҷ нест, лекин ма ира бе хостани ӯ наметавонам карда. Но шумо мара бовар кунед, бародаро, ва ақли солимтонро бовар кунед. Агар ки лиҷ мебуд, и чира бурор бурор кардаеста? Ягане чандум видеое, фикр карден ҳамира? Вот падартонро раҳмат. Лекин ҳамин одам дар видеош қасам хӯрд, дар эфириш, яъне қасам хӯрд, ки луҷ буд. Вақте шуморо мега, ки либос надошт, шумо пурсенша, ки Лангулие, вақте ки либос надошта бошад, ту чира бурор бурор кардаеста будегани? Хай бихе хушрӯ бинумад. Хай бихе хушрӯ бинумад. Набуд охе. Бихе. Бихе бо. Ба худо, ман тари нестам. Ва ба худо қасам, хеле таҳира нестам. Ҳамин қачис мекунӣ, як бор як гапат гуфтам. Ва душмонат мекунам, ҳои хеле чиз мегӯм, не ки ме хеле лишний, ма хеле чизо да лезить намекунам. Ова. Бои тари безеба ё бо дига хе. Бо дига хел. Бо дига хел мегӯм. Дигар хел мақсадаш ки либоста каш. Не, пиричиши не. И видеое ки тамошо кардем, то ӯай, и аввалшай, то уҷа рафтанай. Специально ма аиҷа мондум аз хотири чи? Аз хотири оне ки мебура хаша оправдовать мекуна, ки гӯё сарира товда бошанд. Албатта, хай, любой одам ба ақл да маълумае, ки баҳона, лекин изона кашида ҳамин гуна баҳона мекуна. Шумо бинед, ки аввал чӣ гуна гапа худаш дохили чунин гап мекуна. Мега, ки гӯё ай кор омада боша, и духтар лишиштагӣ боша. Не, гап гапи беруна, ай худаш гапа ворид мекуна. Чам ба ҷои занам записат надорам, не. Дар видеош чӣ гуфтак? Записаш кардагӣ ай, дуруст? Шунавидем, ки чӣ гуфтак? Чам ба ҷои занам записат надорам, не. Қасама, шумо шунавидем? Ин одам худ модари худша дашном мекуна. Ягон каси дига не. Байни худмон мемона, ҳа? Байни хитон мемона. Аллоҳа фаромӯш карден? Синота ишонам. Тавҷа мега, байни мо Аллоҳ буд. Озе гуфтеси, байни хитон мемона ку? Чӣ ба нагуфтеси, ки байни туву иву Аллоҳ? Синота ишонам. Хаяки ишонам. Хай, майли, пеш мешава, воз ишонам. Оли уси биём. Хай, коллеҷ кунам, миём. Яда кор дорам, коромач кунам, буд кунам. Якшанбе, якшанбе ман иҷаям. Иҷа. Рӯзона свободным. А правда хича ба оне мекунад, ки ай пеш зато накарда ё ки нарафта, ё ки нада. Ту раакӣ будӣ. Агар духтар мехост, ту мерафтӣ, лекин ин корро духтар манъ кард. Ма мошинда беран. Ҳеч немешахча. Хона дорӣ ку? Хона дорӣ, чӣ ба дар мошин дар берун мебарӣ духтара? Барое ки дар хона одамая? Ман парво надорам. Шонам те. Хаям хеле шонам те, бояд пеш мебурам. Барои ҳам мегӯм. Калон калон. Калон калон. Ҳеҷ кор намекунӣ, шонд. Хая бурам хеле шонте. Хаймали шонам те. Ҳеҷ гапсам тоқ қайм вақт дар хона. Шонам. Хай хез бо хоб мекунам, ҳеҷ гап не. Тамом, майли, хом кам кам хобам гирифтаст. Ай шонам те. Мақсад давай давай кунанд. Хай хичам кам кам хоб гирифтаст, не ки хай нишон те. Ай нишон те, соат давом мекуна, мерава. Баҳона кардану хича ҳифз кардан як шармандагӣ аз як тараф нигоҳ кунӣ, лекин мардум, шумо чӣ хел қабул мекунед чунин баҳона кардана? Ай наме ки ҷо омада будай, хоб будай, ӯ духтар маҷбурш карда буда чи ки э бардоро сага мега, маҷбур шикор бурда намешавад. Ин саг не, хара шумо мебинед, ки соат зора дора, соат зора дора. Пеш. Ай шонам те охир. Майли. В общем, дӯсто, давом дора. Фикри ақидаи худтонро дар комментария бинависен, лайк монданро фаромӯш накунед. Касе ки намедонист чӣ гапай, барои чия, чӣ корай, шумо ҳам донистен ва шумо фикротонро бинависен, ки чӣ бояд кард дар иҷа. Ман набурорум дига. Хоб, лангулӣ имкон дорад, ки ман набурорум. Чӣ ба намекуна? Такаббурӣ. Хоб, такаббурӣ ва шаъну шараф, интихоб дар дасти худшай, лекин интихоб кардагай такаббуриро, чунки номус, шаъну шараф нест. Обрӯ мереза, хиёл мекунед? Не, обрӯи набудагӣ мереза. Вақте чизе ки нест, ҳифзш кардан лозим нест. Чӣ нест дар иҷа? Обрӯ нест. Пас чира бояд ҳифз кунад? Ҳичира. Аз ҳамин хотир такаббуриш дар ҷои якум меиста. Фикри ақидатон дар комментария бинависен. Ду видеои наве, ки рӯи экран дар баромадагия, тамошо карданашро фаромӯш накунед. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.